Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Бародарони бадил наздику ба чишм дур, зиндаву сарбуланду хонобуд бошед. хуб, имрӯз кам кам тамошо мекунам сайтҳои интернетиро. хуб, шумо бисёр таънав малумот накунед. дар ҳаҷ дар Маккаи Мукаррама қариб 3 моҳ дар онҷо ма хуб ҳаҷ кардам, тавоф кардам, тамошо кардам, навор кардам, мардум қати ҳамсӯҳбат шудам. дар ҳамун хонаи худо, дар онҷорам ҳамун олимо, шайхо, милесаҳо, тамоми одамое ки дар онҷо кору фаъолият мекунанд, ҳамаш тикток, хуб манаи интернет, ютуб, ҳамихел чизо ҳаст. дар ҳамаи дунё ҳаст. ин дунёро бе ин хуб тасаввур кардан номумкин аст. баъзе мегӯяд ки блогерро ҳамаша дафт кунед. ин номумкин аст. чӣ дафт мекунам ин блогерро? блогерро камтарак одоб омӯхтан дар кор. хуб дар сайтҳои интернетӣ ҳозир наворҳое паҳн мешавад. хуб як ҷавон, хеле ҷавон ай. не ки ҷавонҳо баъзе хато мекунанд. мо пирони кор, пирони рӯзгордида, пирони пастиву баландиҳои зиндагиро дидагӣ чӣ мегем? ин сухани ман нест. бо дар гардани ман гурузитш накунед ки гурузита нағз намебинам. давидани гусола то каҳдум. ё ки мега ки давиданта медуниву уфтоданта намедунӣ. суханҳои бузургои мо ҳаст, тоҷикҳои сарбаландам. хуб дар шабакаҳои интернетӣ биромада як навасаи қанди бобо матра паст заданӣ нестам. матра ҳамчун фарзанд, ҳамчун наваса, ҳамчун ҳамшаҳрӣ, ҳамчун тоҷик, ҳамчун мусалмон ай пастиву баландиҳои зиндагӣ ба ту сухан мегӯм. ба мара ҳамат ягин. хо шаҳромак боша, хо диловар сафаров боша, хо солиҳин тв боша, хо бародар хоб алиакбари ҳамнаво боша, хо шӯҳратҷон боша. касе ки сайтҳои интернетӣ дорад ба ман ҳамаш як аст. не ки сухан имрӯз дар бораи шаҳромак мегӯм. яъне ки ту ба номи шаҳромак майдача муаррифӣ шудагӣ. чени ҳамун майдачагит, чени ҳамун худат гап зан. тамоми блогерои тоҷик да тамом блогеро да визиф метавонам хай бахшиш пурсид напарсид. аслан ман ба ӯ кор надорам. фикрҳои худам мегам мезанам. тура мегӯм шаҳромаки бо просто шаҳромак бигӣ. хай дигар шаҳромаки Америка мега овидаҳаш мереза. шаҳромаки Америката меҷӯшум. Америка кияй ба ман рӯй мара. шаҳромаки тоҷик бигӯ дар Америка. фаҳмидӣ? шаҳромаки тоҷик бигӯ дар Америка. шаҳромак ай Америка. ту нодидаӣ? ти дидагӣ нести чира? ҳушуд рафта барои Америка? Америка ку ай фарҳангу ай тамаддуни миллати тоҷик Америка бояд ибрат бигирад. Америка мега ҳушмера ба шаҳромак. чени ҳамун шаҳромакит гап зан. навасаи қанди ман насиҳатат мекунам. ягон чӣ намекунам. ит ту гуфтӣ ку мардуми тоҷик да блогерои тоҷик да ку задивати сахт кардӣ. бародар касиякот бисёрай. ҳар бешагумон ба барки холис шояд ки паланге хуфта бошад. дар ин тоҷикистон ҳар як блогерай, ҳар як гапзанай шаҳромак. чени ҳамун макит гапзан, шаҳромакит гапзан. просто ман насиҳат мекунам тура. ва я навор кардӣ гуфтӣ ки хеле очаҷонум
ваям кард, насиҳатам кард. Аҳсан ба он модар, аҳсан ба он модар. Шаҳромак ба як Саид Умари самсолиқи айдеҳаи Кабутён ваям очаш ҳайш зад, ваям очаш насиҳаташ кард. Агар не ваям бисёр баланд парвоз мекард. Шаҳромак видео мекунӣ, чен ҳамун макид бикӯ, фуромӯш накӯ ки ту тоҷикӣ. анами бобош ҳамин ришора даргиҷо сафед кард. дар анами Тоҷикистони азизи сарбаландам, дар хонаи Аллоҳ, дар гирди хонаи Аллоҳ тавоф мекардам. гуфтам бобо 23 февралай рӯзи қушунҳои армияи Тоҷикистон. тормуз кардам ҳамуҷа буромадам. мардуми сарбаланди Тоҷикистони азиза барои 23 феврал табрик кардам. дар гирди хонаи худо эҳром пӯшидагӣ будам. Америка мегӯ ҳушуд мерава. матра паст намезанам. бурдбориҳо мехоҳам, пешравиҳо мехоҳам. ягон бор дар ҳамун видеоот ман намебинем ки ту номи Тоҷикистон ё номи тоҷика гирифта бошӣ. хайр рафти аки ким ки қати видео карди, ким ки қати видео, ту ки қати видео карди, ки қати видео карди. рафти ӯ бо гуфт ки чамчун очират истод бад видео карди қати ман. ту гӯш кӯ, ту бишид видеои хута тамошо кӯ. матра пас намезанам. аҳсан ба ту контентота хуб кӯ ки я буромадӣ баланд рафти уҷа поён хамидастӣ. авача ит ҳар як шерои нарай ки дари Тоҷикистон, дар ҳамун Америкарам, дар дигар шерои нари тоҷик дар тамоми дунё гап мезананд, гап зананд. ту Шаҳромак чени ҳамун Шаҳромак макит қати гап зан. просто ку ман намехостум ҳамин лезит кунам ҳаркасда. агар ҳамин гапҳои ман номаъқул бошад бинависен зери комментарий бо ки бобо по дар лаби гур бира новуд шав. баъд як ҷои дига дар гуфтагии Шаҳромак ганда хатогӣ кардӣ. гуфтӣ ки ман ҳамсинфи Исмоили Маҳмадзоирам. баша гӯш кӯ гапа. ва Исмоили Маҳмадзоири дигар шербачое ки шабрӯз дар бораи ин ватан ҷонисориҳо мекунанд ва ё дига урунянд. биё худмон ва ёра саргардун накунем, бӯршоно ба як зиндига нагирем. хиёл гӯ ки ту ҳамсинфи Муҳаммадзоири, Исмоили Муҳаммадзоири ман киём? ман мегӯм ман ҳамшаҳри Исмоили Муҳаммадзоирам, бобо дар Тоҷикистон. ай бай охи чӣ хел мегӯем? ва дара мардум чӣ гуфтанд? мардум гуфтанд ки анами Усмон ответ дод. Шаҳромака Усмона бурдан вай кардан ки Муҳаммадзоир, хоб Исмоили Муҳаммадзоир чӣ дар кор ҳамин гапҳои хи ҳамн мардако мон ба кору бори худ шона ва ё дига касан ва ё дига шахс ва ё кору бори ва ё дига. охи ту як блогери, ту чон мекунӣ ҳамсинфи ваям? ҳамсинф гуфта ки ба ту медум мардум чӣ мефаҳмад? инама гапу задам аку ё кришаватат мекунад. вай парвои маву ту надорад, парвои шабакаҳо надорад. кору бори вай миллиона. фаҳмидӣ? номои ӯро чӣ вай мекунӣ? вай хубӣ надора хи ва ё мон кору бошум. ту як блогере ки як кас гӯш мекуна намекуна. ва ё барои ватану барои миллату барои пешавӣ, барои тараққиёту барои дигар кору боршон дигар. мегӯянд кришагит мекуна. мозу криша мабгум кия? криша мабгум кия? яъне бобои қанда кришаш кия бугум талхат мекафа. кришаи ма Аллоҳи пок. фаҳмиди аку? хулоса аки риштаи сухана давом наметавонам, бурдбориҳо мехоҳам. видеое ки як дар бораи Тоҷикистони азизам гап намезанем, дандонам ягаз мепара. қраб мекунад. охи гӯш кӯ, дар лаби ҳам кадом баҳри кӯ, ина гӯш кӯ, ина биё як кор мекунем. ту бира лаби ҳамун баҳр, ман мерам ина лаби дайрои Элок, лаби дайрои
равид кофарниҳон дайрои кофарниҳон равид хингову сурхо равид баҳри норак инам як кружкара мегирам ту ай ҳаму ови баҳр чанд кружка мехӯрӣ ма айми ов любой ови тоҷикистон любой ҷуворе ки ина пишти хона меравад ма чанд кружка мехӯрам ина биё баҳс мекунем охи гӯш ку Америка мегӯй дар дунёда чени Тоҷикистон давлати биштосо яъне ки шабеҳи ҷаннат мекардагӣ нест дунёда ту як бор дар бораи Тоҷикистон гап мезанӣ ё намезанӣ як бор тоҷик мегӯй ё намегӯй ма ки надидам кадимер збор карде 200 000 ҷамъш кардем дига тамом дига тамом осмонӣ шидӣ шаҳромак гӯш ку чени ҳамун шаҳромакит навор куну ту фуромӯш накӣ ки ту тоҷикӣ ту фуромӯш накӣ ки Тоҷикистон оғӯшуш барои ту бозай дер ё наздик ай ҳамуҷа инамта чӣ бумад инам тарид мекунад мехизи Тоҷикистон мебиёд зиндаву сарбаланду хонобод бошен як видео бобигӣ кардам нисбати шаҳромак ба дил нагирӣ бо хуб таҳлил кӯ хуб вай кӯ агар ҳамин гапҳо ман нотуғри боша ҳамчун фарзанд ба вай насиҳат кардам нотуғри боша зери комментария бинависем бигӯем ки бобо по далави гуро хай пом далави гуро охи то мурданам агарам фикрума гап занам бародарони қандум зиндаву сарбаланду хонобод бошен шаҳромак як насиҳат кардам иншоалло ба ҳамин мин баъд насиҳата гӯш мекуна видеоҳои хуб мекуна ба фикрам ва фуромӯш намекуна ки ӯ тоҷикаю ӯ мусалмонай ма ҳамхели муқим ба намера ҳамхели як будуро парима хӯрда як сарро фуку рӯшу пушта ҳамаш як чӣ кини як парядка кини як шуна кини як крем кини як базеб кини ма ҳамхели муқим чӣ хел ту чиркинаки ту зинда бошӣ